Меня зовут Икромов Азиз, мне дочь, год рождения 1205, 1 марта, Узбекистан, гражданин. ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? 100 бор бадӣ кардиву шарми ту наомад, некӣ чӣ бадӣ дошт, ки як бор накардӣ. Ин шиёри мо, шиёри канали мо бу шумо, канали фикри шумо. Ҳамеша ҳаракат мекунем дар фикри шумо бошем, шумо низ дар фикри мо бошед. баъзе бародарон менависанд, ки кори 45-50 ҳазоре чӯба реклама мекунӣ. Ман медонам, ки ҳамин пулаш вовремя аст. Шумо намедонед, ки баъзе хоҳарҳо дар мо менависанд, ки ва ё аз саҳар то бегоҳа говҳои хӯрок метиҳанд, дар говхонаҳо мисол дар фирмаҳо кор мекунанд, 25,000 20,000 ҳавиям задешка кардӣ. баъзеҳо пойафзол тоза мекунанд, бандики пойафзолро мегузоранд, 20,000 пул мегиранд, документҳошона кашида гирифтагӣ. Барои ҳамин ман бисёр хоҳарон навистагӣ буданд, ки ягон домработница кор мекунад. Любовь Александровна дар дастгоҳи президент ҳамин Россия ба кор кардагӣ духтур шуда, ҳозир пенсия ба мехоҳад, як домаш ёрдамчӣ дошта бошад, номерош дар зер навор мешавад, 40,000 ойлик то 50,000 документа мекунад, хурду хӯрок бепул, ҷои хоб бепул. Номерои Любовь Александровна фақат хоҳарои 30 то 40 сола метавонед занг занед. Давай. Михаил Шагун Зафарович, 2002-03-09, гражданство Таджикистана, город Бухтара, работаю в салон красоты на город Москве. Живу на город Москве. Что делаешь в Воронеже? Я просто здесь в гости приехал. Занимаюсь проституцией? Нет. ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам, ки тан сеҳату хонобод бошед. канали фикри шумо, ҳамеша ҳаракат мекунем, дар фикри шумо бошем, кор меёбем дар шаҳри Екатеринбург, дар дигар шаҳрҳоям, дар шаҳри Москваям кор аст, шоколадный завод. бародари азиз, имрӯз дар бораи як доғи рӯз гап мезанем, ки бисёр тоҷикои худамо гӯям, ман чӣ гӯям, ва бародар гӯям, бародарам гӯям, хато мекунам, ва ҳаромзодаҳоя. астағфирулло, ино пазор нация. бовар кунед, як ҳамкорамо ҳамин навора партофтааст, бисёр бародаро партофтанд, ҳамея надодам, бисёр группаҳо партофтанд. як ҳамкорамо ҳамин мисол рӯззабон партофтааст, мегӯд ту за шишат мекунӣ, даҳанат мисол калон, мегӯд ман ҳами ҳамватани ту, мегӯд худаша бинед, ҷинсаша алиш кардагӣ, мегӯд духтар бо кораи мисол безеба проститутсия заниматься мекунад. худозодаҳои худобехабар, шумо пазор ҳастед. шумо як ин доғи рӯз аст, бисёр ҳаромзодаҳо дига бо давлатҳо рафта, тарафи Германия рафта, тарафи ҳамон дига ҷо рафта, бо баъзе шабакаҳое ҳастанд, ки ҳамоно реклама мекунанд. лично ҳамин Озодӣ канал, ҳамин Озодӣ канал ростига ман нафаҳмидам, тамошо накунед. хуб аст, агар рост гӯянд, ага ҳамин фақат Россия ганда мекунанд, Тоҷикистон ганда мекунанд. ҳамаи бояд як хел гап занед. агар шумо озодӣ бошед, чӣ бо хелин ҷинсҳои бароварда реклама мекунед? худоша духтар кардагӣ, мардак худоша духтар мекунад, ва аввал падар модараша пазор мекунад, баъд тоҷика пазор мекунад. ба худо бехабар, иқа ки шумо ҳамин худатона доравизед, шумо айбаси мардак худаша нахоза накунад. ҳамин да падарои модаро эҳтиромона хоҳиш мекардам, фарзандотона, бачаҳотона кати бачаҳо монед бозӣ кунанд, кати духтаро бозӣ кунанд, ҷанг кунед. бача кати бача калон шавад, мардак борин калон шавад. як илми мисол мактаба нарз хонанд, масҷид роҳӣ кунед, як худои расул бо хабар бошанд, ки ҳамин ҳолатҳо бо одам шарм медорад. вақте мебинад, ки мегӯяд ман гражданин Тоҷикистон. ту худозада, ту гӯ, ки ман гражданин Тоҷикистон, негӯ ман ҷинси одам, негӯ ту гӯ я уже животный, гӯ тамом. животный ҳам худаш ҳамин намекунад. тоба кардам хелиное, ман намедонам чӣ гӯям. бародари азиз, ин доғи рӯз аст, бисёр бачаҳо худошон ҳамин кардасонанд. шарм дор, ту худозада, мисол шарм дор, тан ҷусед худата зана кардӣ, бо кораи бези проститутсия заниматься мекунӣ, номи миллата паст мекунӣ, то барои ин миллати тоҷика номашо бардоштан. Садриддин Айнӣ, бобоҷон Ғафуров, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон, Мирзо Турсунзода, Шириншоҳ Шотемур, Нусратулло Мақсум, ино ҷонашои фидо кардастанд барои миллат. ҷонашои фидо кардагани пешвои миллат чӣ азобе мекашанд, ки номи тоҷика ва тоҷика дар ҷаҳон муаррифӣ кунанд. бо номи хубаш ҳамин пато баъзеш пайдо мешавад, ҳамин номи миллата паст мекунанд. худо бехабаро. баъзеш блогероша тамошо мекунед, 600-700 баромада гадогӣ мекунанд, ва ё одам бошанд, пул дошта бошанд, гадогӣ мекунанд, номи миллата паст мекунанд. бародари азиз, тамошо накунед, ҳамона картошо мемонанд, гадогӣ мекунанд, пул нагузоред, дарди саратон мешавад. бародари азиз,
фикри як ободӣ ҳамватану фикри ободӣ ватани азизи мо тоҷикистона карда накор. Мо шумо агар фикри ободӣ накунем ага наберу абера мо мисол нағз зиндагӣ мекунад. муҳоҷират дар ҳама ҷо ҳаст, яки фикри ояндае карда накор. дурандеш бояд бошем. ва ё дар ким куҷо мешинанд пустака ба пустак ҷанг меандозанд. фикр кунед ки ҳамин ҷанг ба ягон ҷой ободӣ намешавад. ободӣ вақте насли наврас мактабе мехонад, насли наврас калеш фикри ободӣ як ҳамватану ҳамсояша дида хурсанд мешавад, одами боақл, ана вақт ободӣ мешавад. бародари азиз, ободӣ аз хона сар мешавад. баъд хонаи нағз нигоҳ кунед, баъд худатон ки нағз шуед, ҳамсоятон хештаворатон. бародари азиз, ҳаракат кунем ҳамин блогерҳо, одаме ки мисол як ҷамъиятӣ ҳастед, гап мезанед, ҳамин пеши ҳамин роҳа гирифтан накори насли наврас вайрон шуда истоданд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, чӣ хеле ки мебинед ҳаво сард аст. мо дар аэропорти шаҳри Екатеринбург Калсова қарор дорем. мана бародарои встречат кардем. нархҳои билет аз ин тараф хеле арзон шудагӣ. бародари азиз, 12,5-13,5 ҳазор хуҷанд. аз он тараф агар маълумоти бештар барои билет Москва, Екатеринбург, Москва, Хуҷанд, Душанбе маълумоти бештар метавонед дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. инчунин кор дорем дар шаҳри Екатеринбург. барои кора маълумоти бештар дар WhatsApp, документали мисол документация, патент, ҳуҷҷатгузорӣ ҳам дар WhatsApp муроҷиат кунед. худо хоҳад кӯмаки худро мерасонем. Абек ба Крауле чанд накор? 168. Крауле 168 назди